Салом алейкум. Наз як ҳаст, саломату хуб, куро чӣ хел? Монда набошӣ. Куро чӣ хел аст? Я фақат халол аст? Продукт ҳама халол аст? Хутон ташкил мекунӣ, а? Салом. Қасобои ҳамин наздикии худмон. Ака аваз? Саломат бош. Чанд қашид бародарҷон кор кардиста инҷа? 2 ҳафта. Я инҷа 2 ҳафта, я? Пеш чӣ кор мекардӣ? Шашлик мекушти, я? О, пеш декоза рост мебарад. Иви пичкорам худат мекунӣ бародарҷон? Худ пикайсидаста, я? Саломат бош бародарҷон. Чӣ хел аст даромаду баромадаш чӣ хел аст? Ку я магазин дар вақти карантин кор ҳаста, неста? Стоит дар ин шаҳре ки Темур хеле будка ягонҷо точка гирифта кор кардан стоит ё не стоит чӣ хел аст? Ку я пешниҳод мекардӣ ба ман? Чӣ хел бугум ҳамун кор мекардаги одам айдатш биёя худаш сар куна кора. Мақсад ҳам марда ки медаги зарбата ба кисаи худаш мемон. Худаш кор кунад. Агар мона ки ойлик тия кор кунад ба аренда ба коргароро кор мене барои худаш Чӣ намемонад? ҳеч намемонад. Бози дар момент ситуатсиям хеле. Вобаста ба ҳар каса вобаста хеша, я? Чӣ хел кор мекунад? Саршавишта любой точка савдо систа. Агар ойлик метия ва дахлаш ҳеч намемонад. Я мо ду мо се мо ҳамин фақат кор мекунад. Пешниҳод дорем ки касе ки кора сар мекунад аввал бояд худаш кор кунад то вақте ки мақсад клиент пайдо шуд. Агар клиент пайдо шуд камтар кор пешрай рафт ва одам мегирад баъд уҷуд метавонад дим точка шояд. баъд метавонад яъни стоит ай кор кардан, да? мешавад ки ҳар бовасита чанд солае вообще то дар ин шаҳр дар шаҳре ки Темур ҳастед ё ки дар ин Россия берун аз кишвар кор кардаистед? чанд сол шуда шумо кор кардистед? ай Тоҷикистон чанд соле буд? 13 соле шумо дар ин ғарибӣ кор кардистед. Саломат бош бародарҷон. Рахмат дорем.